ин дуо дар масҷиди марказии пойтахт пеш ва баъд аз намози ҷумъа садо дод. масъулони шӯрои уламо гуфтанд чунин дуои дастаҷамъона дар тамоми масоҷиди ҷомеи кишвар анҷом шудааст. аз ҷумла муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдуқодирзода зимни суханронияш гуфт тоҷикон ҳеҷ гоҳ ҷангҷӯ ва ғоратгар набуданд, аммо ҳамеша барои ҳифзи марзу бумашон ҷон фидо мекарданд. ва дар охири дуо иброз доштанд ки худованд яъне мо ва он кишварҳамсоё ки ҳастанд дар байни мо як меҳр, як муҳаббат, як якдигарфаҳмӣ эҷод кунад ки ҳеҷ вақт мо даст ба гиребони якдигар назанем. ва ба амин Саид Мукаррам Абдулқодирзода раиси маркази шӯрои уламои ҷумҳурии Тоҷикистон ба дуои худ хотима доданд. дуои дастаҷамъӣ дар масоҷиди Тоҷикистон дар ҳолест ки муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон рӯзи 28 апрел дар деҳаи Хоҷа Аъло сар шуда ба манотиқи дигари марзӣ паҳн гашт. дар даргирии ду рӯзи охир аз ҳар ду тараф даҳҳо нафар кушта ва захмӣ шуданд. баъд аз анҷоми намоз чанде аз сокинон дар суҳбат ба радиои Озодӣ ин муноқишаро маҳкум ва тарафҳоро дар моҳи Рамазон ба созиш даъват карданд. дуои дастаҷамъира гуфтанд ки дар ҳаққи сарҳадбонони мо дуо кунем ки соғ саломат бошанд, тинҷи амонӣ боша, умри дироз бибинанд, ба пеши хеш ақрабошуна баргарданд гуфтанд. парвардигаро ҳамин дуои дастаҷамъиро қабул кунад, агар худованд тинҷи оморомӣ сулҳ ваҳдат шавад, барои мо дига ҳечи дар кор нест. албатта охӣ бояд намешид, охӣ дар ҳеҷ туғрӣ намегирад, охӣ дар ин моҳи шарифи Рамазон ин ягон кор туғрӣ намегирад. дуои дастаҷамъии сокинон ҳам дар намоз ҳам барои қурбониён ва ҳам барои онҳое ки дар марз қарор доранд бахшида шуд.